Салом алейкум бачо. Чхеле ки дидин имрӯз 100,000 шидем. Учай фан салафан 100,000 бачои барои ютуби Тоҷикистон ганда рақами калонай. Мумкин яд сол пас 100,000 рақами калона мешава. Ҳамин ки камтарак интернет арзон шава, ютуб даводан бисёр мешава. Блогерҳо ҳам зиёд шидестиян. Медонам аз бисёр блогерҳо гӯш кардестиян гапои маро тамошо доранд. Ман шумода мегӯям ки бачо зиёд шавен, ягон ҷои гандагиш нест. Блогер бисёр шава бачо, конкуренсия сахт мешава, конкуренсия сахт шава бачо, качествоаш зур мешава. ҳамқа гуфтанем ки ҳаракат кинен, контенти хуб кинен, одамо худшон мераванд канали шумо. Таги ҳар як видеода навистан, ссилкара мондан, илтимос обуна шавен, ин чиз дар кор нест бачо. Ман обуна шидам, трам обуна шав, ин ҳамаш бефоида. Ягон чизи соз бисозен, одамо худшон мераванд. Якдигаритонда бахилӣ накунен. Агар видео нағз боша, бахилира дизлайк намоне. Мебинед ки блогер камтар пешрафтеста, шумо фикр кинед ки чикор кунем ки ман ҳам бачара бигзарам. Анҳай вақта шумо метавонед пешравед. Як рӯзаи охир чанд блогерои тоҷик мада навистестиян, як дуташа видео шамада сообщества партовтум. Дида бошен агар бисёр видеои нағз кайсиян бачо, ҳам хедавон додан гиран агар нағз меша. Яташ да бораи ислом кайса, яташ да бораи таърих, герои нав. Медонам бачо шумо мара дидани омадин. Кия ҳамин админи зеханда, кия хазучка мекуна, кия бини чиқади гап мезана. Кӯтоҳ када дар бораи худам гап мезанам. Касе фикр мекунад ки ман бини қати гап мезанам, мега бини шаҷиқта гап мезана. Не бачо, ман бини қати гап намезанам. Бини қати агар гап зани ин хеле мешава. ҳозир ман бини қати гап задестам. Ана ҳозир бебини гап задестам. Ира бачо бисёр машқ кардагием ки ёд бигирем хеле овозро алиш кардана. Бо касе фикр мекунад ки зеханда да чанд касан. Не бачо, зеханда як одама, як кас озвучка мекуна ҳамаи видеоро. Номи ман Умедай. Бисёр кас мара Анвар мега баъди ҳамин озвучкаҳо. Ягон майда хафа намешам, хоҳен агар Анвар бигин, хоҳен Умед бигин. Фақат Қурбон нагин, Қурбон темаи ман нестай. Темаи зеханда Анварай. Тамом. Ибд сеюм, чорум ман 25 солаюм. Дар Федератсияи Русия донишгоҳ тамом кардам, бакалавриат тамом кардам, магистратура тамом кардам. Ихтисос қати ман барномасозам бачо, программист русӣ қати. Касе мефаҳмам бачо, забони барномасозим Java. Пас аз донишгоҳ дар ширкати амрикои ИПАМ ихтисос қати кор додир омада будам, то ҳол кор мекардам. Ба наздики ай кор буромадам, агар аҳамият дода бошен ҳафтаи охир видео бисёр шудестиям, барое ки вақти холим бисёр шудестай, сабаби буромаданам ба наздики Тоҷикистон мерам. Гуфти устод Мирзо Турсунзода, ба мисли гӯшту нохун ман ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. И буд кӯтоҳ дар бораи худам. Як бор дига бачо ҳамаи шумо дар раҳмат. Шумо ҳастен ки ман ҳамин кора давом додестам. Ва инчунин одамое ки қафушон шумо мара мешиносин, ёдам раҳмат. Анвар Ҷибавӣ ва Адам Ваҳид. My whip is keyless. Compton, I'm about to get the key to the city. Patty, light up the seat. Forgetting out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We been trapping like the 80s. She said the nigga so. Got the cash out. Told him wipe a nigga no. Say slash slash. I won't never sell my soul, and I can back that. And I really wanna know where you at. I've been moving them out. And steal it with me, then he got the blues in the pouch. Took her to the forest, put the wood in her mouth. Bitch, don't wear no shoes in my house. The private I'm flying in, I never wanna fly again. I take my chances in traffic. She sucking on dick, no hands with it. I just made the rolling plane like a landing strip. I'm a 2020 president candidate. I done put 100 bands on Zimmerman shit. I been moving real gangster, so that's why she pick a crit. Shawty call me Chris Cole, cause I pop my shit. Got it out the mud. There's nothing you can tell me. Yeah, when I had a job. қариб ки фаромӯш кардам, ман гуфтам рақси админа мепартом. Рақси админ бачо дар Инстаграм мешава.